Hello everybody, салом ба ҳама. Умедворам ки ҳолатон хуб аст. Иноятов Мехрубон ҳастам ва дар ин дарс мехостам ки барои шумо 10 намуди рангро бо забони англисӣ фаҳмонам ва ногуфта намонад ки ин видеоро то охир тамошо кунед, ба саволҳо ҷавоб гардонед. Ва яке аз забономӯзоне ки ҳамеша ба саволҳои мо ҷавоб мегардонанд, ин Саъдулло Ҷалило мебошанд ва шумо ҳам ба саволҳо ҷавоб гардонед ва номи беҳтарин забономӯзоне ки ба саволҳо ҷавоб мегардонанд ане гуфта мешавад. Ранг бо забони англисӣ color. Color яъне ранг. Дар ин видео 10 намуди рангро барои шумо мефаҳмонам. Black, black, сиёҳ. Blue, blue, кабуд. Brown, brown, қаҳваранг. Green, green, сабз. Grey, grey, хокистарранг. Pink, pink, гулоб. Orange, orange, ранги оринҷӣ. Red, red, сурх. White, white, сафед. Yellow, yellow, зард. ин буд 10 намуди ранг бо забони англисӣ. дӯстон ва забономӯзони азиз, анакнун шумо бо 5 то савол мегӯям. ҷавоби ҳамин саволҳоро дар комментария нависед, ман ҳатман мехонам. Саволи рақами 1. рангҳои парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро дар комментария нависед, ман ҳатман мехонам. Саволи рақами 2. рангҳои чароғаки роҳнаморо дар комментария нависед, ман ҳатман мехонам. Саволи рақами 3. What is your favorite color? яъне ранги дӯстдоштаи худро дар комментария нависед. Ва саволи рақами 4. шумо дар ҳамин видео кадом рангҳоро омӯхтед? ҳавайро дар комментария нависед. ва саволи рақами 5. ранги ҳамин қаламро дар комментария нависед. ранги ҳамин қаламро дар комментария нависед. аҳсан. анакнун дӯстон ва забономӯзони азиз, якчандто савол метиҳам. ба ҳамин саволҳо шифо яъне даҳонакӣ ҷавоб гардонед. ранги ин қаламро гӯед. ранги ҳамин қаламро гӯед. What color is this? аҳсан. ва ранги ин қалам ҳам гӯед. ранги ин қаламро гӯед. Red, red, great. ва ранги ин қаламро ҳам гӯед. ранги ин қаламро гӯед. аҳсан. ва саволи охирон. ранги ин qalamро гӯед. рангашро гӯед. ранги ин qalamро бо забони англисӣ гӯед. аҳсан. ва ин буд 10 намуди ранг бо забони англисӣ. ва агар ин видео барои шумо писанд омада бошад, ба ёру рафиқотон фирсонед, то ки онҳо ҳам забондон гарданд, чунки мегӯянд ки забондонӣ ҷаҳондонӣ. дӯстон ва забономӯзони азиз, агар шумо ҳам дар омӯзиши забони англисӣ ягон мушкиле доред ё ягон мавзӯи забони англисиро намефаҳмед, дар комментария нависед. мо ҳатман дар бахши саволу ҷавоб ба саволҳои шумо видео карда ҷавоб мегардонем. то дарси оянда худро эҳтиёт кунед. Take care. Bye.